аз аввали моҳи апрел то инҷониб 370 000 шаҳрвандони вилояти суғд аз иммунизатсия гузаштанд ки он 21%-ро ташкил медиҳад. марҳилаи дуюми эмгузаронӣ бар зидди бемории COVID-19 оғоз гардид. барои марҳилаи дуюм 30 000 ваксина истеҳсоли Шветсия ворид шуда ба шаҳри ноҳияи вилоят барои иммунизатсия дастрас гардид. то санаи 12 август 2584 нафар шаҳрвандон ваксина гирифтанд. ҷанотой Набиева, сардори маркази иммунопрофилактика дар вилояти суғд мегӯяд, ҳар як шаҳрванде ки иммунизатсия мегирад бояд вай дувоя ваксина гирад. AstraZeneca мана ду рӯз эси иммунизатсия кардосем. ин ҳамун марҳила ба марҳила сарашанда гирифтагӣ будем, ҳам кормандони тиб ва шахсоне ки аз 60 сола боло ва санаи 12 2584 нафар шаҳрвандон уже ба авои дуюм фаро гирифта шуданд. ин кор давом дода истодааст. шаҳрвандони вилояти суғд аз се намуди ваксина мегузаронанд ки он AstraZeneca, CoronaVac ва Moderna истеҳсоли Амрико мебошад. моҳи апрели соли равон ба вилояти суғд ваксина бар зидди бемории коронавирус ворид шуд. ваксини Moderna ки истеҳсоли Амрико мебошад барои марҳилаи якум ва дуюм ба миқдори 480 000 воя омадааст. айни ҳол бошад 240 000 ба шаҳри ноҳияи вилоят тақсим карда шуда ва 240 000 дигар бошад дар анбори вилоят барои марҳилаи дуюм ҷойгир карда шудааст. санаи 10 август барои вои дуюм 30 000 вои ваксини ширкати AstraZeneca истеҳсоли Шветсия ворид шуд ва ба шаҳри ноҳия дастрас карда шуд. бо якум воя зиёда аз 370 000 аҳолии шаҳрвандони вилояти суғд иммунизатсия гирифтанд. ваксини AstraZeneca истеҳсоли Шветсия буда 33 600 воя барои марҳилаи якум ворид гардидааст. ҳамчунин ваксини ширкати Sinovac ба миқдори 276 200 воя омада ба шаҳри ноҳияи вилояти суғд дастрас гардид. марҳилаи ваксинасия дар вилояти суғд ҷараён дорад ки он барои паст намудани сатҳи сироятёбӣ ба коронавирус мусоидат мекунад ва ин бемориро пешгирӣ менамояд. гузориши Насибҷон Абуев ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.